Агар шумо ба тамоми гӯшаву канори дунё ба мисли мо сафар кардан хоҳед, ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Мардак, як чой бигӣ, як чой ҷӯшак бирезам. Рез, рез, чои гарми ҷӯшон, чойро рез. Резум, резуме, чой мерезуме. Резум, резуме, чой мерезуме. Занага, вақте ки тира мебинам, занакҷон, мегум бигрезуме, резум, резуме. Чо кардӣ, мардак? Киртиқдар шудам, занага, ҳамин шав дидӣ, намедонам барои чӣ қиртиқдар шудам, занак. Ҳамин шави дуроз ҳамин қисл фидум, ки қиртиқон варом кадай. Ҳаме, занак, медони чӣ? Чӣ, мардак? Хе, дутора биёре, аз сурудут бихонуме. Э, мардак, суруд пуруд нахон. Ҳамин шаб то саҳара суруд хондӣ, бовар кун, ҳамин гӯшум ку банг банг банг. Э, гӯши ту, модарзод, яташ кар буд, намефаҳмид, парда надошт. Охи, гӯши чапма намегум, мардакҷон, гӯши ростум банг банг кард. Не, э, яхе занак миштаб мекуна, ки ҳамихе мардак дошта боша, суруд бихона, дилша биёва, мегум. Ман мегум, дили хита биёвум, занак. Э, мардакҷон, охи ман на ноз мекунам. Ту 13 сол пеш дар дурни оғулмон дилмаёфтагӣ будӣ, да ёдат ҳаста? Э, ба чи да ҳамуша хонатон рафтам, торике буд, ки дурни оғулотон, ҳами бовар ка, ҳами дар дуромадум, талхикаф шудум. Охи, ман светора худум мекуштум, ман специально светора мекуштум, мардак, ҳеҷ ка набинамуна. Бешхи баъд дуромадам, гуфтӣ ку баъди шом биё, медуром дуруни оғултон дуромадам. Ака, ӯ вақти гапоро мегуфтам, мумкин ки ту дига маро намегирифтӣ, админит мекардӣ туя. Кадом гапо? Хай, баъд дуромадам, гӯш ку, охи, ҳами оғула дуромадам, ки торик иха, гуфтам, даги ҷои, даги ҷои, ба тавсу ма инаҳашум, гуфтӣ ку, ҳамаҷа хиёли гов кардам тура. И қиртқома бешухи дар кардеса, я оҷуш омадагӣ намеёра ақалан. Э, мардакҷон, гов гуфтӣ, да ёдум зад, говакӯи отам харидагӣ, говаки отам харидагӣ да ёдум зад. Ҳозир мерам, мардакҷон, як коса шири гарм мегирим, меёрум, та ҳами гови отам харидагӣ ку қиртиқо ҷо ба ҷо меша, мардакҷон. Бо шира? Не, занакҷон, гӯш ка, дар кор неста гови отам харидагӣ, дар кор неста. Гӯш ка, занак, ҳечи нака, шир наёр, я ордов кун, ақаллан ордов биёр, ордов. Шуд, тамом, мардакҷон, ҳозир дар 10 минут ай ҳамин шири гови отам харидагӣ ку як ордовид мекунам, дили ҷигари дурғанӣ меша, мардакҷон, як дақиқа. Дар кор неста ҳамун гови отам харидагӣ, шир пири чи, ордовам нака, илтимос, ягон чи нака, ягон авқот ку, бас, ай занак. Хай, нигоҳ куина, мардакҷон, шир дилит намекаша, ордов дилит намекаша. Ҳозир мерам, ай ҳамун шири гови отам харидагӣ як шир биринҷак мекунам, мехӯрем дикаса, мардакҷон. Э, не, занак, дар э, не, ҳозир ман тайёр мекунам. Гови отат, гови отат, э, бовар ка. Ашки маро марезон, қалби маро масӯзон, аҳди маро шикастӣ, бигӯ, киро парастӣ, ишқат бисӯхта ҷон айс туре. Э, мардак, талхама кафонде, не? Э, мире бо мара туре. Э, мебахшӣ, мардакҷон, э, хиёлум саг мона омадӣ, мардак, как раз, мардакҷон, ина обеда манту кардагиюм. Ҳама ҷӯякоро кашидем, яболо када. Э, қанзани, мардак. Хай, мардум кади, ҳамсоя када, ҳама кас ҷамъ шидем, ёрдам кадан. Ҷӯякоро 22 ҷӯя кашидем, ҷигориёро насиб боша, шинодем, хушу шид. Мардакҷон, худ чӣ кадаги? Манту кардагим, мардакҷон, манту кардагим, агар мехӯрӣ, даҳан биё, бихӯр. Ина чакаро тайёр кардам, как раз аз панҷакта бушу, мардакҷон, ай ҳамун шири гови отам харидагӣ чака кардам, мардак, мехӯрем. Мантуро бечака хӯрда намеша, мардакҷон. Шири гови отак. Шири гови отак. Э, ҳами мантутам ай сарат бамона, ҳами чакатам, ҳаму гови отатам, хонатам дартам. Э, мардак, чӣ хел мардакай, охай, чакаи гови отам харидагӣ, рост мегум, охи, чӣ ба ини мехӯрда боша? Бовар ка, кимо кад кати ҳами гови отам, гови отам, ҳами рафта гова кати ҳам гусалаш мефурӯшем, кани чӣ мегуфта боша? Гови отам, э, гови отадай сарат мона кати ҳаму. Занак, э, дайҷа чӣ кор мекунӣ? Ман ним соат шихта. Э, мардакҷон, говмо нест, гови отам харидагиро дузидиям. Механдам. Ана. Чияи? Кани гови ман? Ана гов, гова фурӯхтем, занак, говра фурӯхтем, кати ҳамсоя рафтем, ҷура гова ябало ката фурӯхтем, халос шидем, занак. Чанд сум фурӯхтӣ гови отам харидагираку? 2500 сомон фурӯхтем. Гуфтам агар ами 1000 сомон тиян метиям. Чӣ ба 2500 фурӯхтен? Отам ӯро 2600 сомону 50 дирам харида буд. Ай ҳамо ғирғири тира, ай ҳамо гуфтани тира бовар ки қимов шудам, касали дил шудам. Нав халос шудам, гӯшом нав тинҷ меша гуфта, гова як бало када фурӯхтум занак. Мана пула бигиву як ҷода бимон дар кор меша, фаҳмо? Кани, залак, ила гов ма фурӯхтума, ту чӣ кор мекунӣ? Ай ғирғири ту халос шудам занак. Шири гови отамай, чаки гови отамай. Ала ки гови ота тамом, хитом тамом. Ина биги пула як ҷода бимон дар кор меша занак. Акай Раҷаб! Акай Раҷаб! Акай Раҷаб, ҳу! О, акай Раҷаб! Ин бачаи хона дар он кас нест, чӣ? Ола бака! Ассалому алайкум, акай Раҷаб! Салом алайкум, биё, биё, салом. Созӣ, ака, саломатӣ созай? Кору бурон хуб ай? Ҳама шумо назар тинҷа, ака. Раҳмат, ака, худоро шукр, нағз, раҳмат. Акаҷон, аки Раҷаб файрод кунем. Акай Раҷаб хидмум, ака. Аки Раҷаб хитӣ? Ҳо, тинҷа, ака. О, чӣ хема умои гузашта омадам, аки Раҷаб я мардаки бурудор буд. Ҳамун Раҷаб маем, ака, бурутома гирифтум. Шидим Раҷавча. Чӣ хизмат кунам, ака? Акаҷон, ина пули свети шумо, қувваи барқ 70 сомон ирон аст, акаҷон. Шид, шид, ҳатман меспорам, ака. Пули барқро сари вақт споридан дар кор, бародар. Гап нест, ака, беҳтарин. Агар ҳама ранги шумо кунагу, бовар кунед, дунё гулистон мешавад. Занак! Ҳозир пуло ҳама дасти занак намешавад. Калони хона раиса охи занак. Я занак! А мардак файрод кардӣ? 70 сум биёр пули света супорем. Пули свет? 70 сум? Не, ҳозир меёрам, мардакҷон. Ака. Мардак? Мегум ки 70 сум ай ҳамун пули гови отам биёрум. Бо ҳаму гов! Меҳробҷон, дӯсти азизам, ҳами тӯи Дилшодҷони ҷурамона мегӯ, хай чӣ хе гузашт? Ҳами туй туй буд охи. Ман фикр кардам ки ҳами дар байни ҷуро ай ҳама туй туй туи ма зурай. Ҳами Дилшоди ҷураему як туй кард ки ҳами туй яку чорта галинва гели сиё, сета эс-класси сафед, ресторан шана меги, ту авқото шана меги, оши бамаза, оши як ба як, гӯш берон, бо қайла. Ма ихали туй, ихали ресторан ку, дар ресторан ку бо шакаром қурто карда. Ту медони ту иха янга дар умуман гап нест. Янга янга охи, ба дили ҳами, ба дили хича охи да. Туй да хай ту ягон чи гап зан, гунги чи ту? Бародар, ман Русияам туро аҳамият додам. Ҳамин гапҳое ки ман мегуфтам ку, ҳамаша худ гуфт, дига ягон ҷои гап нест. Ҳамаша худ гуфт. Хаб, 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 хаб. Хаб. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Номшаги гӯшакоша каш. Чӣ қадр шоҷон бародари азиз. Саломатӣ чӣ қадр кору буру. Ҳама созай, ҳама хуб аст. Бовар ки дар ҳамин бораи худат гап задистем. Дилшод, Дилшод, ҳамин туй та. Ман мегӯм чӣ гӯшаи ман вин. Не, ака мо туро ғайбат накардем, мо туро таъриф кардем. Ҳамин туй та гуфтам ки мери чорта галиваги сета эс-класс, ҳамин ресторан, авқоту ардалаш, ҳамин туй туи худат. Бовар кун. Бо янгада гап нест, янгада гап нест. Туйда гап нест. Бовар кун. Ту яктаи, ту яктаи. Раҳмат, раҳмат. Дига соза, саломатӣ соза, ака, хона тинҷ яно. Раҳмат, раҳмат, Дилшод. Не, туи шумо ҳам нағз буд, ака. Шумо ҳама хай, ака, туи ҳамид, а бародар, туи ҳамид. Ҳақи нағз не ки туи ту, туи мара, туи ҳама ҷуро, ҳамсифо, ҳамгусора ҷиқид. Баҳои туи ту 5 плюс. Саломат бошед. Туи бо ба худаш буд, туи тамоман дига буд. Ранги худаш буда. Бо ҳофизоша намеги, ҳофизо, ҳофизои нағз. Хай, ака, туи ҳамид. Бо ҳофиз ту як хеле хуша. хеле хонеса. Ана виш нашида ки. Кори кади оза виш нашида ки. Хай чикор кардам? Ҳама ҳофиза хондан мегирад, баъзеш хушну мехоҳад, баъзеш безе мехоҳад. Ёд гирифти корора. Зури, бачи зури. Хеле боши набоши бачак нази. Хай худо ҳам хикада айтра. Хай чикор кунӣ? Хай ака ҳама я хеле нишон, ҳама я хеле. Неки мардак боре ҳами шуморо ку намедонам, мардак боида дар байни химо. Ҳами занака ҳам хе сиёсата шинондагием ки. Ту Е бародар чӣ моҳи чӣ? Е бародар Александр Ивановна. Ҳамин нигоҳ мекунам, аллакай нигоҳ мекунам, мефаҳмам ки чӣ гуфтеса. Медам нигоҳ ҳози, ҳоли гап усубеса бародар. Ту нигоҳ мекунӣ, занаки туро мефаҳмам. Е бародар нигоҳ мекунам, хе наме на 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 хе на. Уже фаҳми чӣ гуфт. Ё хе нигоҳ мекунам, хе ба теча мефаҳмам ки чӣ гуфт. Чизе дар кора миём, саҳар мехезум, медони саҳар мехезум, аллакай худа сархон партифтагӣ тамоми чи ҳам хе нагира бо марамат мардакҷон о хе гӯй кард. Хай ака бародар, Ҳамин меган ай таги чодар меган, ҳамин ай таги чодар чашм вай кадан дар кор, алои чашма гирифтан дар кор. Меҳроб, ҳамин рост меган. Одам тай чӣ меган? Чодар ки дуромад, ҳамин се бор бисулф аллакай мефаҳмад. Тамом, алои чашма мегирад. Ина ҳамсояи мо се бор сулфид, арӯз буромад рафт, хиёли касал кард. Ман то ҳозир месулфум, ягон чӣ намешавам. Эй ҳамаш майле, эй ҳамаш майле. Меган ки гап бисёр як хара бур. Бале. Ту ҳамеша мода бугӯ ки тра шавд хуба ё рӯзат? Ана Беҳробҷон ҷигари гап зад. Шавд хуба ё рӯзат? Ака рости гап мада на шав хубай на рӯз. Чӣ ба ака? Мада обед хубай. Обед хубай? Барои чӣ? Барои ки шавона ман охранаем ку навбатдор. Шав хонада нестам. Барои обед хубай, обед меом хона, авқоти гарм, хонада хонирам. Хай гӯши Дилшодҷон, бия маслиҳат, я маслиҳати дӯстона. Мо туро месанҷем. Ҳамин янгара бугӯ ки об биёр ку гапат бегзара, об биёр бихӯрем. Чӣ мега янга? Гап нест. Санҷоҷон. Худам ҳамин нигоҳ кунам гуфтам ку, нигоҳ мекунам. Бо худ хеле одами вай да ба фаҳм зиндагӣ да бо сиёсати худ тамоман дига хибда. Ака мо мегӯем ки ҳамин сиёсата бинем ки як эҳтиёт мегирем, ягон чи ибрат мегирем. Маълуми физика. Рост. Гуфти ку атай чодар сар кардан. Атай чодар се бор. А О И арӯз. Ҳозир фарёд кардам, вай як борда намефаҳмад, барои ки бисёрашам хеш диган ҳозир. Арӯз! Ҳозир. Гуфте ку шумо. Чӣ мегаи бо? Ҳа? Чӣ меги бо? Я об биёр бихӯрам. Чай? Об гуфтам об. Инара? Уна об. Худат бира хӯрданги. Гап нагузашт ку? Марам, қати марам кине. Гап. Хай рост мега охи. Вай гиҷо медонам ма чанд ха об мехӯрам.